Рӯзатон бахайр бошад. Дӯстони азиз, умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам, шукронаи худо, созем, хубем. Ва мо кути Маҳваш аптека рафтастем. Дар пеши ҳамин хонамон аптека ҳастай, лекин и аптекаи мо ҳама вақт ҳама чӣ надорад. Барои мо аптеки болотарда ҳам харидани рафтесем, ҳам Фаберлик рафтесем. Боромона мегирем, Фаберлик меоем. Мо метавонем, ки хай, курьер доставка хона кунем. Ай сабабе ки чӣ гудако ҳамуҷа буд, мактаби гудако, ман ҳамуҷа оформить мекардам, оформить кардам, ё каникул буромадаган. Барои вақти Маҳваш рафтестам, барф задагиай, бо кам-кам борон задестай. Ин ҷо хай барфошо тоза кардагӣ не, ураҳое ки пешхонамо барфошо тоза кардагӣ, ҳамин раҳ ранг шиша шудае, хали полный ях кадай. Як қадам мемонӣ, мери ба пушт мезанӣ. Маҳваша ду бор раҳи и тараф беҳад безеб будай, безеб шуда буда, тоза накарда буд. Я намедонам барои чӣ. Рафтесем хай остоста қити Маҳваш. Иду форида ва дури барф буро ранги Фариза. Фариза касал шуда буд, хоб буд, аку боиш намехе. Ба духтарои азиз, занои меҳрубон, ман номеро ман дар болои ҳами чӣ мемонам, дар болои ҳами видео мемонам. Вай барои вае ки шуморо ба кор даъват мекунам ё ки ягон маҳсулот хариданӣ бошед, марҳамат, бинависед, ман ҷавоб метавам. Занг бизанед, ман гап мезанам. Лекин ки барои як чиро пурсидану барои иш чанд сумай, уш чанд сумай, ма барои и реклама намекунам. Зиқ нашавед ту, лекин ма кор дуромадам, ма вазифа гирифтам, ма ҳавобаланд нашудам. Просто шумоам бояд як одамо бифаҳмед, ку мо кор дорем, зиндагӣ дорем, гудак дорем, авқот тайёр мекунем, ишу уш мекунем. Мо наметонем ку ҳар як тайтра иш иқасумай, ушу қасумай, ӯро барои сумша фаҳмида. И мо Фаберликда кор дуромадем, ин маънои ӯро надорад, ки мо ҳама маҳсулотро наизусть медонем. Ҳар як каталог ва ё иваз мешаванд нархош. Баъдан ва ё ки иваз шудан, мо ҳар як чизе ки шумо мепурсед, дуромада вақтмона гузаронда, ӯро мекоем, меоем, баъд шуморо мепартоем. Ҳамаи ӯ дар як ҷо нестай. Артикулоро мезанем, мекоем дар кадом тарафша. Зиёдаи 1000 маҳсулот дар уҷо ҳастад. Барои ҳамун зиқ нашавед шумо барои ҳар як чизе ки ман ҷавоб додум ё надодум. Ман кӯшиш мекунам, ки саволотонро ҷавоб бутам. Ман кӯшиш мекунам, ки шумо чизе менависед, бухонам, лекин вай маънои вай надорад, ки хай, наиш чанд сумай, науш чанд сумай, ман бугуму, баъд шумо ё ки нахаред, ё ки ман барои фурӯхтан, ё ки барои кор даъват мекунам. Барои мо ҳеҷ вақт набояд ай ма зиқ бишавем. Шумоам занед, манам занам, ҳамамон дар хона ба ғайр аи кормо бо садта кори дига дорем. Барои мо ҳарчи ҳарчи парчи наге. Фардо шудӣ, ина михел хушрӯ. Ма хона дуромадам, доромона гирифтем, укол доромона. Иҷода наметиҳан, ами сефазалина наметиҳан. Амо аптеке ки амуҷо рафтам, ҳавай метиҳан, тоқа амуҷо метиҳан. Аптеки пешхонамон дошта бошанам, наметиҳан. Барои амо амуҷо рафтам. Куртакои Фариза дар кардагиай, фурутселин гирифтему, хай, анқадр бабочкаву уколу дору. Хай, баъд Фаберлик мерам, гуфтам, ози бо рақам овардагим, нишон метиҳем тона. Борои Фаберликам, духтаракои хушрӯ, инаё подаркои тӯҳфаи шагима, инаи сета тӯҳфаи шагима, ё тамоман бепул омадагиянд, ёш бошанд ба ойликҳои Фаберликам. Чӣ гирифтам? Ина крем барои рӯ. Аллакай зимистон шудай, вақте ки берун мебуроӣ, рӯат сухой мешава, хунук мехӯра. Барои рӯ, барои даст, барои рӯ. Баъд бо Фаризадаи хале кати Маҳваш, бо пенкашам омадай, кати намакаш барои ванна ва шампуни новинкаи Фаберлики, ҳами каталог буровардагианд, ҳамира гирифтам. Ирам месанҷем. Месанҷам, бо шумодам баъд советует метиҳам, агар хушрӯ бошад. Баъд чойош хушрӯ, бениҳоят хушрӯ буд. Ма бо аи ду намуди дигар чой гирифтам. Чоймон тамом шуд, бо дута намуди дигар чой гирифтам. Баъд якта духи ина Юдашкина гирифтам, якта футболка. Ҳози материалоша нишон метиҳам. Ҳамин Фаризарам бибинед, палочка гирифта, волшебный палочка, принсесса шидая. Немхали хай, духтаракои хушрӯ, ина каталоги нав. Марҳамат, кадомете ягон чиз заказ карданед ё кор карданед, номеромон дар болои экран аст, бинависед, кор мекунем якҷоя, пав хоҳар шида. Дар группам бисёр духтарако дорам, ки якҷоя кор кардаистем. Ай кори омадагишон пушаймон нестанд, иншалло, ки шумоам пушаймон намешавед. Ина футболкаро кушодем, бениҳоят хушрӯ, айнаи Бурматиков, аями ширкат. Ина размераш, трикотажный, с коротками. Ҳамаи футболка бениҳоят мада махуши, духтарако, бо ҳами цветаш гирифтам. Инами хел духирам хай буш бениҳоят хушрӯай, таъриф мекунанд, духтарако мегиранд бисёр, барои ҳамон хостум ман бигирам. Духтаракҳои хушрӯи, буд хариди имрӯзаи ма. Биёед, ҳамроҳи мо кор мекунем. Боқӣ дар амони Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Хайр, дӯстони азиз, ман тонистам, шумоам иншалло, ки метонед.